Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: оё ман бароят садақаеро бигӯям, ки аз ин болотару беҳтар садақае нест? Саҳоба гуфт: чист, ё Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам? Гуфт: алибнатул мардуда, духтари талоқшуда, яъне духтари касеро талоқ доданд ва он баргашта омад ба хонаи падару модар, ё агар падару модар набошанд, ба хонаи бародарҳояш. Ин духтар мутаассифона дар баъзе хонаҳо як ғам ва бори зиёдтие мегардад, ҳатто дар хонаи падару модараш. Бародарҳо ба ин ҳамдигар чашми дидан надоранд чунин духтарро. Аммо дар ин ҳадис Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд: барои чунин духтарҳо харҷ кардани маблағ аз ҳама садақаи беҳтарин аст дар дунё. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи мо ва шуморо тавфиқ диҳад, ки ба ин гуфтаҳо ва шунидаҳо амал кунем. Бародарони азиз, суханони хубро барои дигарон расонидан ин худ садақаи ҷория аст. Ин наворро нашр кунед ва дар савоб шарик шавед. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.